салом алейкум ба бародарон ва паву хоҳарон. Бародару хоҳаро дар ин видео ма чӣ гуфтанем? Дар ин видео ма старатсам мекунем ки чашмои ҳар яки шуморо, асосан чашмои ғариборо дар ин видео ма ҳӯй кунам, барои чӣ ки бисёр дурӯғ шуда дар интернето. Инстаграм медрои гиф рафтесай, ютуб медрои гиҷои пул ҷамъ кардесан, гиҷои конкурс рафтесай, мардима иҷадам инстаграмдам ютубам мардима фреб кесай. Мардима ки фреб кесай? Блогерои тоҷик. Мардима ки фреб кесай? Тоҷики хидмон. Инам видео обязательно видео тамошо кунед. Мнениётона бинависе бародаро. Илтимос мекунам лайка буҷиқи як комментария буҷиқи ки ҳамин видео бисёр просмотр гира, то ки дигар бародарое ки ҳамин корро борда оворанд бибинанд, ба ҳам блогерое ки мардима фреб мекунанд. Шумо мара тамошо кесед, бисёр мумкин мара бишносед, шуморам бибине, ба назди худо баргардеда, барои рост баргарде, басай ки мардима фреб кардан, басай хаб кардан. Баъд бародаро нашод гифҳои инстаграм, нашод баъд ҳамин ютуб бисёр пулҷамъкуниҳо ҳастай ки охи ай рӯи худо рост мегем да, охи ҳамин мелача я одам я чилик шазад я чӣ кард, я нида блогер гуфти гапҳо уже пеш барои блогер шидан заҳмат кашидан дар кор буд. Пеш барои блогер шидан як чи фикр кардан дар кор буд, я риск кардан, як кор кардан дар кор буд. Оз да тоисон чтобы блогер шаванд, меран я одам я чиликак шазад рафт карочи сиёнкаш кард, пула ҷамъ кард, просмотра фуррос рафтесай блогер шесай. Оз туф мекунӣ дар ҳам куб туф ки дар болои блогер мезанад. Пеш ихе набуд. Вақте мо мисол блогерӣ мекардем ин чизо набуд. Ҳастай бисёрай ҳама 70%ш ки ҳама одами пул ҷамъ мекунанд ҳақиқиян, ҳамин ку хидмат мебинем, инагда видео мекунем, инагда сторис мекунем, инагда чени возможност доштагим су мепартом ҳақиқан да. Ба асай иқа оқи падаракш ки мисол ҳами чтобы просмотр бигирам гуфта, чтобы ҳами канал бикунам гуфта, бисёр чизое ки дар кор нест, ҳам бисёр чизо ҳоҷат ба сиёмка кардан нест, бисёр чизое ҳастае ки ҳоҷат ба пулҷамъкунирам нестай, лекин мекунанд. Барои гифу, барои ҳамин сум ҷамъкуно отдельный видео мекунам. Дар ин видео бародаро, ман ин видеоро ҳатман барои чӣ карданӣ будам, ҳамин последнее время ҳамин любой вақте ҳамин ютуб медорам, баляд конкурс, мошин 2000 бите, 10 мошин, якта хона дар Москва, як хона дар Душанбе. Шерои нар, мардум, хезе ай хове, ай ҳама фани бадмедидагӣ ма фани математика буд. Не ки чтобы бидонӣ ки ҳамин паданалате ки фребут мекуна, барои ҳамин қачи худованд калкулятор додагай, мезани мефаҳмӣ ҳамун паданалате ки мисол 10 мошин мондагай, якта хона дар Москва мондагай, якта хона дар Тойсон мондагай, просто ҳамун калкулятори паданалата бигӣ 2000 зарб ки ба 3000 одам меша 6 миллион. Дар кадом 6 миллион ту паданалат, кадом паданалат дар 6 миллионе ки ай мардум мегира, 10 мошин мона дар конкурсуш, хона дар Москва мона, хона дар Тойсон мона. Камакак шерои нар, камакак ақла кор да фаҳмоне ки чихе шуморо фреб кесанд. Охи шумо шерои нар пула айнами дарахтои арча намечине ку, ё пула дар Москва рафтеси дар Россия пула ай замин намегирӣ ку. Ҳам барои ҳамун 3000 2000 ки ҳамун я оқи падар да мети фребут мекуна, ҳамун пул да ку ту яхе одамат 2 рӯз кор мекуне, яхе одамат як рӯз аз 12-14 соат кор мекуне ки ҳамун 2000 паданалата мисол бигире, касеш бо гушнае ба худо нони хӯрдан надорад, ҳамун охирон сумакша хадага мегирад ҳамин конкурскуно мета. Шерои нар 90% ай 90% зиёди ҳамин корҳои конкурс фребай. Ина мошин разиград меган, ин мекунам, он мекунам, фребай. Барое ки фреб набоша, просто ақлтона кор фаҳмоне, бибине ки ҳамун паданалати ҳамун одаме ки ҳамин кора кардесай, ҳамун мисол шумо бибине ақла да кор фаҳмоне ки чандта мошин мондагай, примерно мошинои аввал чанд симай, хонааш чанд симай, хонаи Тоҷикистонош чанд симай, чанд одам мегирад, чанд сими ҷамъ мекунад. Ҳама инамиёро биги ҷамъ ки, зарб ки, тарҳ ки, баъд бин чанд қа мебурад. Охи яхеш, охи тоба кардам худо 2000 ҷамъ мекунад дар 3000 одам, хайна 6 миллион мешавад. Охи она шао барам 3 мошин хуш қариб 6 миллион зиёд мешавад. У мондагӣ пулша хонаву
дигар мошиношаву яка бихона дар Тоҷикистон ё шаву ай кисаи бобиш мета ё ай кисаи падариш мета. Ӯ агар ӯ қасумдор мешид ки просто так бита мардима хона, ӯ ҳамин чизи оқи падарст ки чиза намекард, қасарша вайрон намекард. И кори гифт кардан кори осон нест. И кори гифт мегум ҳамин спонсори ҳам барои мошин кори осон нест, беҳад кори қиндай. Валло қасам мехӯрам ҳастанд бародарое ки мара мегӯянд кара биё ҳамин корро мекунем, честна да пачиснаку худованда тори сар пачиснаку се мошина ҳаста мошинои худчон, ина мошинои худмона мемонемад, ин ҳами қайнам қамеша 100,000 ту кор мекунем, 200,000 мо кор мекунем. Не ки ҳама честна победителя честна мебурем. Не ки ҳамуҷа мо ҳисоб китоб карданем 2000 мисол 6 миллион мебурад, мошиномон се мошиномон 1 миллион 700, ин ҳами қайнамқа сум худ монда мебурад. ҳамин чиза ман мисол кардани бидим ба худо қасам, не ки ба фереб не. ихе не ки ман бугум 10 та мошин мемонам бародаро 2000 як хона мемонам, ин мемонам, ӯ мемонам. метонистам ҳамин корро ман карда. ҳамин корро бародаро ман метонистам карда. мара мардум мешиносад, мара мардум бисёр медонад, мара мардум боварӣ дорад. Не ки даҷи ҳақиқӣ ҳамин корро ман накардам ба худо қасам. ман гуфтам шерона наметонам ҳамин корро карда. да ҳамо ҳақиқира валло қасам мехӯрам ҳамин чиз ҳақиқӣ бе ягон фреб. ҳастаду бародарое ки ҳамин корро бефреб мекунанд. гуфтам биё дар канали тирам сартем, тира мардум мешиносам, ҳамин корро бикӯ. ба номи алло мегум ина ай 2 моҳ зиёд шуд бекорон, худованд дар тори сара ина бародарое ки мешиносам медонанд ман ай 2 моҳ зиёд бекорон. накардам ҳамин чиза, даже бефреб кардан ҳамин чиза накардам. барои шеронар камака калатона кор да бидуре. ҳамин дидиам блогера ки ҳам хали конкурсуш рафтесай, пурсеша бугу бародар чанда ҷо дора, бига ки мисол 3000 ҷо дора, чандсимеай бугу 2000 бига. бин мошиноша примерно мошиноша ҳисоб ку чанда мошинай ҷамъ тарк чандси мебура мошинош. ҳамин мошинош мисол 4 та да буромад, ина 2 мошина 2 миллиони, 4 та мисол да 4 миллион. хай бо ягон мошина ки нами хундаи Solaris Polaris короче 1 миллиони дига вайша ҳисоб ку брат 5 миллион меша. 1 миллион дигаш мана ба фоидаи блогеро 1 миллион бисёрай, не ки ҳамун 1 миллионам биброя мисол лишни, значит ҳамун фоидаи блогеро да мера. И бо камтар реальнитара да, камтар реальнитара. баъд охир балад 2000 ҷамъ мекунанд, 3000 одам да призои ӯро мебини. охи астағфируллоҳ, дар таво мардима лох кардагиян ки то багам худо дар таво лох кардагиян ки бача рӯи рӯшод фребтон кесан, рӯи рӯшод лохтон кесан, хафарам шави рӯи рӯшод қилтон кардесан. да қила медоне, рӯи рӯшод қилтон кесан. барои аввал ман хостам видеоро кунам ки чашми яхе бародарое ки намедона намефаҳма камакак чашмотон ҳуй шава. бозӣ кӯ кардани бикӯ бозӣ, не ки призоша ҳисоб ки чанд си меша, чанд одам дорад ҷамътар кӯ ки ҳамун пулиш призоиш ки мемона ба ҳамун пулиш камтар мувофиқ боша. значит 50-50 меган ку 50 ба 50 ки мумкин дурӯғтон накуна. недавна ман номша намегирам, короче недавна якташа дидам. охи 3000 ҷамъ кесай, 3000 билет, хона да Москва, хона да Тоҷикистон, 10 та буд 15 та мошин. астағфируллоҳ. охи одамо хай медонам қил бисёра, медонам мардума бисёр лох кардагӣ. охи ҳама ихе нестай. охи худо занатона камакак тармазид кине ба номи аллоҳ қасам мехӯрам. ҳар бори ютуба мемонам ютуба ё блад конкурс рафтеса ё пул ҷамъ кесан, ё конкурс рафтеса ё пул ҷамъ кесан. дига намедонам дар ютуб чӣ тамошо кунам. нашуд ҳами пул ҷамъ кунако ози ман як видео мекунам, баъди мумкин даже шава яхеша нишондам ки беҳад перебори бад кесан. да ойна аса гурӯҳи арабшоай ку гурӯҳи арабшо наву донжуане дигари донжуане наву донжуан унаво реально кесан. ба худо қасам ман дидестам да чихе мардума фоида кесан, чихе ҳам бародаре ки 7 та мошина зад титу пит кард, ӯра ёрдам кардам, бисёр ҳамун чизои ҳамо ки ёрдам кесан. унамо да кайф кардам. бародаро нигоҳ кунед, мехоҳе ки як каса ёрдам куне, ман канали Салеҳ ТВ ки унам бародарам мемонам,
инами худованд атори сараку гапш надорум валло қасам мехӯрам ҳар як видеоам бародарро тамошо мекунам инам хеку ови дидан мереза мегам марда гира намекуна ҳами чизе ки ҳами мисол ҳами чӣ хегум чизе ки ҳами дар ҳаяҷон меорад ҳами задиватат мекуна гират меояд ҳар як видеоам бародарро тамошо мекунам ина телефон тамошо кесам видеоаму Салеҳ ТВ-ра бародара ин тамошош кесам худованд аторисан ови дидам рафтеса ба номи алоқасам да охи гапш надорум да бидуре бародаро ма силкаям бародарам мемонам бидуре унамура максимально короче поддержка куне охи реально видео мекуна да ҷон шагардам шери нара намедонам кия у бародар хича даже нишон намета хича руша даже нишон намедаги чтоб ма известный шам ма блогери хаишам барои аввал шерунар силкада комментариода канали анам бародарам мемонун онам 2000 ки нам оқи падаро ки фрептон мекунан ҳамода мете бидрои 300 рубл 200 рубл 100 рубл канали нами Солеҳ ТВ да картош орхижам дага унамуда мисол партои да каналаш баъди як ҳафта баъди ягон 3-4 рӯз пас бибине ки чӣ хели видео мекуна бибине ки чӣ хел ёрдам мекуне мардуми ки ҳами мисол ба ёрӣ да мехоҳанд ки ёришон расонанд мардуме ки зиндагиш қин да ёрдамшон мекуна бибине овои чашмтон мереза барои аввал бародар як бор дига мегум тон ё вообще участвовать накунед дар ҳамин конкурсо ё пеша участвовать кардантон призошона ҳисоб кунед чанси меша чанси мете чанд одам дора ҷамътар кунед камакак сафпадат кунад ба ҳамон призо ҳамурам подсамнени бозӣ кунед а так хубуш бозӣ накунед шерунар аллоҳ нигаҳбонтон боша обязательно бидураем бародари Солеҳ ТВ-ра подписатсия кунед иқа каналои оқи падара медуре подписатсия мекунед чӣ мекунед канали наи бародар ҳар як чизои сёнка мекуна намекунед подписатсия барои аввал бидуре наи бародарда силкада ҳами комментариода мемонам силкаша бидуре поддержка кунед аллоҳ нигаҳбонтон боша ҳамата дӯст медорам бародарам